салом алейкум дӯстони азиз, хушомадин ҳама каса ба канали ма. имрӯз дӯстони азиз мехоҳам ки барои духтарои ёш, барои занҳое ки хонада шиштагиянд, умуман кор намекунанд, як кори наст, кори беҳтарин ки танҳо шумо метонен ки ҳамин кора пеш барен. И аз худтон вобастаи дӯстони азиз, ҳама кардестиянд, ҳама кӯшиш кардестиянд ки ҳамин кора пеш баранд. Нами апаҷони ман номерош дар рӯи экран Омина лидер шудагиянд. Инорам як одами оддӣ дар шаҳри Қазоқистон зиндагӣ мекунанд. нами кора пеш бурдестиянд. Мешавад дар шаҳри Қазоқистонам дӯстони азиз, дар Турсия, дар тамоми давлатҳои Осиё фабрика бизнес карда мешавад. шумо и кор бизнесе. Бизнес фақат барои худтон мехарем, барои фурӯш не. чизе ки ҳамин хонада лозима дар каталог аст. дар ин каталоги фабрик тамоми доруҳои харобшавӣ, доруҳои фарбешавӣ, витамин, тамоми доруҳое ки барои саломатии одам фоида дора ҳаста. шумо метонед ки харидорӣ кунед. ҳам хел балтон баланд шуда шумо соҳиби вазифаҳои баландш мешавем, муваффақ мешавем. вақте ки уже гирифтен званиёи нағза, шумо уже директор шуден, шумо метонед бонус гирен аз тарафи компания. ҳам метонен ки шумо маоши худро 21 рӯз пас гирен. беғарз аю бонус дода мешава ва тиловорӣ аз тарафи наставнико тӯҳфа када мешава. хоҳарҷонои азизи ма, нависен, номеро дар WhatsApp доранд ва бо шумо маслиҳат мекунанд. регистратсия ройгонай бо тӯҳфаҳои беҳтарин барои шумо пешкаш кардагиянд. саломат бошед. дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. шурӯъ мекунем ба пухтупази худ, пухтупази хонагии худмон. ба мо лозимай 1 дона тухм, 200 грамм маргарин, 3 қошуқ сметана 20% ва 400 грамм орд, 1 пачка разрыхли тел. тухма зардиши лозимай тамом дӯстони азиз. аввал крошка мекунем умучакборӣ, разрыхлитил, орд ва маргарина, 200 грамм маргарин. бо описанияда ҳамаша менависем дӯстони азиз. осонай. и печени рулетик мегаанша. чанд ном мегаанша. хай ма хостум ки ҳами печени рулетик бугумша. беҳад бо лаззатай. трубочка мегаанша. рулетика мегану, трубочка меган. инавозиражда ду номша дар ёдум ҳаст. беҳад печени бо лаззатай. ҳамин хел дар даҳани одам об мешава. дарунаш варёнка дора. агар ки шумо бо хоҳиши чормағз андохтан дошта бошед, чормағза майда кунен андозем, бо вапше таъмуш дигар мешава. анам хел дӯстони азиз, хамира мешӯрем. ҳамаша подробно бо менависам. ҳам хел бо гуфтестам, маълумай, осонай, рецептшам кам харҷай. анам хел дӯстони азиз, вақти хамира шӯридем, дар пакет мегирем, дар холодильник мемонем, ним соат меиста. камтар вай меша, хамир мо рӯ мегира. сахтак шудай бинем, ях кардай камтар. маргаринш бисёрай ҳамин ҳисоб ки резона ки бо лаззат шава. мо тақсим мекунем дӯстони азиз. анамин тарз хати шумо метонед ба кордам бурида монед. тақсим мекунем, ҳамин хел кулача карда мемонем. и як порсай дӯстони азиз. вақте ки шумо ҳамин як порса мекунед, дар як оилаи миёна ба сай мераса дар ҳамин як шиштани чойхӯрӣ. агар дар ягон тӯи маърака карданиш не, шумо 2 порса кунед ки бисёртар шавад. маълумае ки иҷода ҳамин 25 дона мешава барои як шишта хӯрданай. агар ки барои ид боша, ягон маъракаи дигар, бисёртар кунед. инам хел дӯстони азиз, дар ҳарорати 180 градус дар духовка мепазем. 10 дақиқада мепазад. бо нигоҳ кунед, дар мобайн монед.
ба мо лозима якта варёнка, як қути варёнка. Анам хел тунукш мекунем бо шакли гирдак. осонай. ягон ҷои мушкилӣ надора. Ҳама мо метавонем ира тайёр кунем барои кӯдако беҳад чизи нағзай. ай печеное ки аз мағоза харидорӣ мекунем, и ҳам ба мазза, ҳам бо таъби дили худ пухтагие дигарай. намхи сахтак печонем ки яхелаш баъди пухтан камта варёнкаш мебурояд. дӯстони азиз, вақте ки сахтак печонӣ намебурояд. хамираш ҳам хеле мягкий, худаш давидеста медава ва резонак мешава. аз ин теста бо мешава ки рогалик тайёр кунем, бананчик тайёр кунем. камтар бананчик тайёр мекардаги ма дигартарай. иншоалло дар канал ҳастаю, бо нишон метиҳам барои подписчикои нав. барои чойхӯраки кӯдако як чизи осони бо лаззатай. мешинем дар 20 дақиқа тайёрш мекунем. дӯстони азиз, тайёр шуд. болоша сахарни пудра мекунем. хеле ороиш метиҳем. бисёр тарак кунем ки дар тесташ андохтагӣ нестем шакар. варёнкаву ҳамин сахарни пудра тесташа ширини болаззат мекунад. нами як порсаш як листа ма ҳамаша ҳами хеле туғри карда мондам. ин ҳамиқа мешава барои як чойхӯрак. ин як порса, як рецепташ ҳами як порс мешавад. беҳад болаззатай барои шумо пешкаш кардам. лайка фаромӯш накунен. обуна наштагиҳо обуна шавен. ҳар вақта видеоҳои мо барои шумо видеои беҳтарин. дӯстони азиз, раҳмати калом барои суханҳои беҳтаринтон, суханҳои нағзе ки таманно мекунен. худованд ҳамеша нигаҳбонтон бошад. дар куҷое набошен, дар зиндагӣ ҳамеша хушбахтиро насибтон гардонад. ҳамеша хурсанд бошен. ина дӯстони азиз, баъзеша камтар варёнкаш буромадагиай ва ҳеҷ гап надора. ҳами хел бо лаззат шудагиай. ина михе дӯстони азиз, бинен рангшам ҳамхе тилло ранги хушрӯ омадагиай. даруншам ҳами хел резонаки мулоими ки осон хӯри ҳами бо лаззатай. ина бинен даруншам ҳама ҷош варёнка дора. камтар ҷа хира нишон додестаи телефон дар бегаҳия. бегаҳ боша ҳамхе телефони ма хушрӯ сиёмка намекунад. дӯстони азизи ма, келинчаки мо, арӯсаки мо барои шумо, барои подписчикои ма хост ки бо салат тайёр кунам.
ин аз рецептҳои худшай беҳад болаззатай салате ки ҳамаи мо дӯст медорем. ин салата ба ҳамаи мо писанд меояд. ин супер келинчаки моай анам хел картошкаи хом реза мекунем, як бор мешувем, крахмалш мерава, баъд жарид мекунем. салёни бодрингдар курай, мирғи обҷӯшон, филеяи обҷӯшон ва тухм бо кукурузни бандуел дар курай, ҷугории консервашуда ва майонез. шумо нигоҳ кунед беҳад салати аппетитни кардагиай. анам хел мирға пешакӣ ҷӯшонда гирифта камта намақати меҷӯшонӣ ки хеле маззаи гӯшт бо лаззат шава. ё пешакӣ гӯшта намак карда мемонен ҳами филера, барои таъмуш дига мешава. анам хел бо даст шумо ҳамаи гӯштам хел ҷудо мекунед ки хел дар таги дандон беҳад осонхӯрӣ бо лаззат мешава. буридагӣ камтар ғавзтар мебиёяд. ин хел борика ки хушрӯ мебиёяд. бинед чӣ хел хушрӯ шудак. анам хел лайкора фаромӯш накунед ки ин меҳнатҳо ҳамаш барои шумоа. шумо нам хел дастгирӣ мекунед канали мара, хел дастгирӣ кардестен, рекламаҳоро тамошо кардестен. дӯстони азиз, баъзе одамода ҳастанд ки кор лозим мешавад, баъзе одамҳо бо ҳамин роҳ метавонанд зиндагии худро бо давом тиям пеш баранд. иам як ҳунара, як меҳнатай гӯё. ба як мард мегӯянд 40 ҳунар камай, ба як зан 2 баробар 100 ҳунарам ки дошта бошем бо камай мора. дӯстони азиз, барое ки ҳунар дошта бошӣ дар ягон ҷо хор намешавӣ ва боз одам мехоҳад ки ҳамаи кора аз удаш баромаdatona, то бизнес, то пухту паст, то ҳамин корое ки дигар тарз хати зиндагиро пеш бурда метавонӣ, як маблағи муайян барои худ оварда метавонӣ. ин як давлатай дӯстони азиз, ҳеҷ вақт муҳтоҷи ҳеҷ ки намешавӣ. шукронаи шавҳарҳомон ки кор мекунад, бо мехоҳем ки ёрдам кунем. анам хел дӯстони азиз, зиндагиро дукаса пеш барид бо хубтарай. ҳозир ки ҷавонем, ҳозир ки қувват дорем, мекунем. дуруст бас ки умрмон ки рафт, дигар асабо умуман намебардора. асабо дигар хай одам сину солш рафтак дигар қуввати ҳар хел кора надора. баъд мисол мешинем вақти шуда ки меҳнат кардем, ҳаракат кардем, зиндагиро пеш бурдем, баъд роҳатш аз фарзандомон мебинем. барои ҳамо дӯстони азиз, ҳамаи ҳунара шумо бояд аз худ кунед, ҳеҷ вақт хор намешавед. келинчаки мо анами хел салатои бо лаззат тайёр кардестай. ин хоҳишои маҳай дӯстони азиз барои шумоае ки нам хали чизои необични салатои фирмини, амха хӯрокҳои болаззат, шириниҳои болаззате ки рецептҳои беҳад нағз хати барои шумо пешкаш кунем. на картошкаро нам хел дар газ жарид кард. ҳамашам хел боло ба боло мемонаву майонез хати ҳамроҳ мекунам. як бор тайёр кунем ба лаззатша мефаҳмед. дига ҳама вақт анами рецепт шумода дар кор мешавад. на дӯстони азиз, касоне ки комментариҳои беҳтарин навистак баҳри арӯсак барои торти пухтагиш, саломат бошед, худованд аз шумо розӣ бошад. касе ки сухани нағз мегӯяд, нияти нек дора ба нисбати як каси дига, ҳамин як сухани нағз бо дили одама хирсанд мекунад. ин бо як савобай, як каса хирсанд кунӣ. барои ҳамо худованд аз ҳамо одамое ки нияти нек доранд, сухани нағз мегӯянд, розӣ бошад. худованд нигаҳбониш бошад. касоне ки видеои моро то охирша тамошо кардак, дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошад. худованд ҳамеша нигаҳбонтон бошад, мушкилои ҳамаи моро осон гардона, ба орзуҳомон бирасона. намиха салата бинед чӣ хел бо лаззат шуд, бо ороишон, бо таби дили худтона чӣ хеле форатон бо дар ҳамиха тарелкаҳо ороиштӣ. дӯстони азиз, навора ба охир мерасонам. то наворҳои оянда.